салом алейкум бародарои азиз. Чанд рӯз пеш як видеоро тамошо кардам. Як шаҳри номард дар рӯзи тӯй ба арӯс даст мебардорад. ҳозир ба шумо сабабшо мефаҳмонам. Сабабаш чи аст? дар вақти тӯй як конкурси хурд мегузаронанд. ба дасти шаҳр ва арӯс якдонаи қанд метиҳанд ва кадоме ки тезтар кушояд. арӯс аввал аз шаҳр пештар мекушояд ва ҳамчун ғолиб дасташро бардошта мегӯяд ки ман аввал кушодам. ин шаҳри номард камтар ғазабӣ мешавад ва дар тӯй ба арӯс даст мебардорад. чӣ гуфтанӣ ҳастам? ҳамун нафаре ки ту дар пеши ӯ қадар дӯсту душман, дар пеши ӯ қадар номаҳрам, дар пеши ӯ қадар хешу табораш даст бардошта қадри вая паст кардӣ, оянда модари фарзандҳои ту мешавад. касофат, модари фарзандҳои ту мешавад. чандин сади сол ба ту хизмат мекунад. ба ёру рафиқ, ба он одамое ки дазал шиштагиам ба ваё хизмат намекунад, ба ту хизмат мекунад. яъне модари фарзандҳои ту мешавад. фарзандҳои туро дар шикамаш мегардонад. ту чӣ қадар назди ӯ қадар одамое ки дар зал нишастагианд қадри як духтари як каса паст мекунӣ. тасаввур кунем ки бародаро, ҳамин хоҳари мову ту бошад, духтари мову ту бошад, апаи мову ту бошад ва як касофат омада бо андак пули қалинг гирифта ва болои тахт бароварда дар назди чанд сад нафар ӯро бо мушт мезанад. ба бародари вай, ба падари вай, ба хештавори вай қаҳр намекунад ки ту ҳоло як нон овардагӣ нести ҳамун духтарда. ҳоли ҳамун духтарда як нон овардагӣ нести, як пора нони тура хӯрдагӣ нест ҳамун духтар. чӣ хел ту мегири вайда даст мебардорӣ? вай якумаш ки амонати худованда. вақте ки никоҳ мекунӣ, дар никоҳот медирориша, вай амонати худованда, вай моли ту нест. вай моли худованда, вай мавҷуди худованда, вай хоҳари як каса, ҳарчанд ки ҳамсари ту бошад, ҳатто пайғамбар иҷозат надодагӣ хел ҷаҳолата. бародар, ман медонам ки вай бародаре ки ин қадар мушзури қадар гаренигӣ кард, ай ӯзбекистон, ай сурхандарёи ӯзбекистон, шояд ин суханои мо ба вай ҳам нараса. яъне намёк дода дара ба вай, ба ту дар мегӯям девор бишнав. яъне ки ҳастани хел дастзуро, ҳастани нафарои худнишонтӣ дар байни ҷомеаи мо. барои ҳамин гуфтаниам ки вақте ки вай нафара миёри хона да ҳурмат дутарафа мешавад. тасаввур кунед ки ба хона як дарахт миёрем, ҳар рӯз як шохчаша мешканем ё ҳар рӯз як зарби табар, як зарби болиқа ба вай мезанем. ҳар рӯз дар бехш пешоб мекунем. яъне ки тамоман ба дарахт аҳамият намедиҳем, лекин мехоҳем ки вай дарахт ба шумо беҳтарин мева диҳад. боз дар сари ҷойнамоз худовандо ба мо беҳтарин фарзанда ато кун. чӣ хел ки мо дар замири модари вай зулма мекорем, дар замири модари вай бераҳмира мекорем, лекин мехоҳем ки фарзандои мо, одамое ки ай замири вай таваллуд мешавад, ай батни вай модар таваллуд мешавад, ба мо фардо хизмат кунанд, фардо моро ҳурмат кунанд, фардо ба мо раҳм кунанд. не бародаро, вақте ки мо тухми зулма коштем, ҳеҷ вақт тухми раҳмра, ҳеҷ вақт ҳосили раҳма интизор набояд шавем. барои ҳам бародаро, бо нагӯем ки насиҳат кард. просто вақте ки ман вай видеоро дидам, пашми танам хест. ман наметавонам тоқат карда ба ин қадар зулм. илтимос, на танҳо зулм ба ҳамсар, зулм бас. стоп зулм.